Ассалому алайкум, бародарҷону, салом ҳама подписчикои Автолайф. Дастуру бастам дар хизмати шумо. Максима лайко қад дастгирӣ кунед. Марамат, бародарҷону, Прадо солош 2012, объём 2,7, чортагай. Тамошо ки мошинчара, ҳуҷҷат, утилизация, тонировка, ҳама чиз дора. Нархаш 260 ҳазор сомонӣ. Состояниш беҳтарин ҳолат ай мошин. Касои да маъқул мешавад, номерои соҳиби мошин ҳаст, занг бизанед, маълумоти бештара бо барои шуморо метаҳам. Ина чор балон нав, тамошо кунед, наружный краска, ягон кор надора мошин. Так, салоншо оз мегирем, як салоншам тамошо кунед. Хоб, мебели будааст, салонша бин, рула чихех шуда. Хоб, ина чхолакҳои нағз. Так, кондиционери ях, автомат. Ина тарафам бинед. 2006 50 ҳазор гуфтум. Мега чи дига бояд гуфт? Чӣ шид кор? Номероам пеш даста, номерои телефон пеш даст. 7 7 41. 7 7 41. 2 8. 2 8. 5 6. 5 6. 59. 59. Чӣ хеле ши? Туғри шид, 2 7. 2 8. 2 8. 5 6. 5 6. 59 номерои ака. Хоб, номерои акара ман мемонам, занг мезанед, иншолло ки бо барои шумо бештар маълумот метаҳам. Хай, бо ино состояни мошина диден, ина брызговикош задагӣ. Хоб, беҳтарин ҳолат мошинчо. Инҷа номеро ака боша озбес. Хоб, 2 8 5 6 57. Яшам сияшам айн бародаро, ай кадомш ки маъқул шавад, занг бизанед. Ай номи Автолайф бо барои шуморо арзон мекунанд. Хай, бо нахтонидем ҳолати мошина, бародарҷоно. Ай цвети сияшам ҳаста. И солои вайша. Марамат, бародарҷон, Лексуи RX 350, солаш 2015, беҳад состояни зур шавифтагим. Ҳамагӣ 60 ҳазор пробег дора, бародарҷону, 7 ҳазор дахил монгаштагия. Хоб, ҳуҷҷат, утилизация, ҳамаи чиз дора. Нархаш 220 ҳазор. Э бача, нархи ҳам арзонай, ҳам хеле состояни зур. Аи ҷона меёбем. Тамошо кунед, ози ма мотор шав мекунам, мотор шав бигирем. Як бор ҳуй камера мотор шав бигирем. Ҳама шахи қоида бибинем ки ҳами занг бизананд, ҳамхе дигар. Ина парктроникҳои пеш, ина мотораш, бародарҷоно, диден, тоза як мошин. Салоншо оз мегирем, бо салоншам як тамошо кунем. Касоида ки маъқул шавад, номеро ака ҳаста. Ина чор балони нав. Хоб, ина кожаный салонай, мандарин, стенико, лифт, старт-стоп, мультирул, автомат. Хоб, ҳама наворота дора, бародарҷоно, кондиционери ях, вале кам дора. Салоншам гарин, салони хушрӯа. Агар хафаам нерим, агар хафаам тамошош кун. Дидӣ, багажшам ӯй киса, дидӣ, запаска ва мақсад чизои вайш. 220 муомила дора. Номеро ака рӯз мемонам, занг бизанед. Иншолло ки харидори конкрет набошед, занг бизанед, бо ягон чи муомила мекунед, нои ма гап занед. Агаи тараф бинед, дидем, бародарҷон, сидельникҳои пеш ҳарди тараф лифте, Америка. Хоб, 901 20 25 01 номерои соҳиби мошина, бародарҷон. Занг бизанед, бо муомила мекуна қайтон. Хай, бо ин ахтон састанш. Марамат, бародарҷону, Каролла Кия К5, бародарҷону, солаш 2012, объём мотораш даи корейская нозадай. Дидем, ҳуҷҷат, утилизация, ҳама чиз дора. 108 ҳазор сомония нарх. Цвети сафед. Хоб, панорамадор, бесключевой, вагон. Хоб, монитори Android дора, ана кожаный салон, салон сиёҳ, автомат, так, старт стоп, ина панорама, сиденье лифт, тараф шофёр. Ҳамаш қоидавия, бародарҷон. Ага, тараф ҳам нест. Е. Хоб, ина задний камераи родноиша, як луштера будааст. Нархш 108 ҳазор, муомилаи нағз дора, номра кара мемонам, занг бизанем, бародарҷоно. Хоб, муомила мекунам. 107 97 37 87 номерои соҳиби мошина, бародарҷоно. Хеле бо худтон дидем. Састаи мошина аст ва ветерокои роднои хчай, корейская, металлик. Дидӣ? На Карола кадомеш ки маъқул мешавад, занг бизанед, акао барои шуморо бештар маълумот метаҳам. Хай, бо нахтон вақти мошина. Марамат, ин Астра Ҷи, бародарҷонон, кузовҳои хэтчбеки, солош 2000-умай. Объёми 1,6, простой, бензини холӣ. Хоб, ҳуҷҷатош тамом шуда, утил дора? Утил дора. Нархаш 55 ҳазор. Харидори конкрет набоша, иншолло бо ягон чи муомила меша. Ина балоно шайдин, диска қати. Хоб. Ина салон шайдин. Ина мультирул, бародарҷоно. Кондиционер, так, люкам дора. Салон тоза, чордараш электропакет. Ин агар хафон бинед. Куя бо дуст табар дора ка. Ин агар хафон мегим, тамошош кунед. Хоб, 55 та бо муомила дора, номери телефон табгу акамоном. 501 29 34 34. Марамат, ин як тайга дути дигар доранд. Чанд ҳафтира? 97 сол. Хоб, ҳуҷҷат, утил, ҳамаи чиз дора. Чанд сум? 33 ҳазор. Ина салонаш. Як ҳаште, як шаш? Як шаши простой. Хоб, номеро ака ҳастай, метавонед занг бизанед, кадомеш ки маъқул мешавад, иншоалло ки бо муомилаи нағз мекунад. Ина дути, ина иш Астра Ҷи. Занг бизанед, маълумоти бештарро бо барои шумо наметаҳам. Метавонед бин мошиноро бо ай пеш бинед. Биқапем, бародарҷоно, Тойота Карола, состояние зури суруш, тамошо кунед, чӣ хеле. 2008 сол, ҳолат чабине, свет чабине, бо чӣ хеле, чорта балоншам навай. Мошинча дар ҳолати беҳтаринай. Боз як ҳолати салонша мегирам. Нархша чанда? 85 ҳазор нархш. Боз як ҳолати салонша мегирам. Як ҳолати салонша тамошо кунед. Чор дар электрай, обогрев дора, автомат, мультирул, андроидам задагиай мошинчада. Нигоҳ кунед, сиденьёша бинед, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, кожа. Нигоҳ кунед ҳолатча. Ина қафома мегирамш, тамошо кунем, бародарҷоно, ҳолати беҳтарин дошт. Ина параш, чорта балоншам нав, задний камера, андроид, ҳамаш. Ой, номери акара ман мемонам, занг бизанед, яка барои шуморо пурратар маълумот метавам. Ҳуҷҷатош ҳамаш ҳаст, утилизация кардагӣ. 977 76 76 номери ака. Toyota Corolla Avensis. Opel Caravan, бародарҷоно, тамошо кунед, 97 сол, объём 1,6, свеча хехтон дистен, металлик, чорта балоншон навай. Касои да маъқул мешаванд, номеро акара мемонам, занг бизанед. Яка бо барои шуморо пурратар маълумот метавам. Ҳозир ҳолати салонша мегирам, тамошо кунед. Ина нигаҳ кунед ҳолати салонша. Нархша 50 та мегирам. Ина нигаҳ кунед, чӣ хобзадагӣ. Коробкаш механик, 354 ҳазор пробег дорад. Ина хеле ҳолатш. Потолокшам тамошо кунед. Ина ягай қафо мегирмаш. Сиденьёш ягон ҷур задагӣ, даридагӣ надорам. Обшивкушам нава. Ина ягай қафо тамошош кунед. Номеро акара ма мемонам, занг бизани, қайтон муомила мекунам. Ина хай ҳолати мошинча, ҳуҷа тайёровка ҳамаи чӣ дорам. Номеро ака 960 24 57. 50 ҳазор, бародарҷоно, нархш меарза ё не? Фикротонро бинависонед дар комментария. Ина ҳолатш.